ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 22 декабри соли 2024 навор кардем баҳр шумо дӯстони азиз. Дар навори имрӯза хонаҳо аз 90 000 сар мешавад. Хулас аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳаст дӯстон. Навор беҳад навори хуб мешавад, маъқултон мешавад дӯстон. ба маълумоттон бирасонам ки агар ки шумо дошта бошед мақсад хона, мошин, замин, чизе ки мол маҳсулот барои дар савдо, марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. Дар наворҳои оянда мегирем, рекламаш мекунем. дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Мегӯяд якамон ба ман 2 сотиқ замин дар кор. Аз Ленинский ё тарафҳои Гипразем, Гулпарваро, Партизон то 95 000 сомона, 95-100 000 сомона зурм мераса. Яъне замини холӣ боша. Агар 2 сотиқ бисёр не 2 сотиқ агар дорен замини холӣ барои савдо, ҳамин ака заминхар аст. Хулас я клиенти тайёр. Марҳамат кунед дӯстон, акамона занг бизанед, рақами русича болуда мондагим, WhatsApp, имо дастӣ ҳамаш ҳамидаи дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. Аз умми канали мо ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. Чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. Мақсад ба дили пир аз умми канали мо Савдо ТВ ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. Инак ба эълони якми имрӯзон мегзарем. Эълони якмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсув меган. 3 комнатага ниё кине, хона хуб ай. Нархи навои худаш арзанда 80-90 000 сомонӣ мега. Камон боз муомила дорад. Рақамо 008 09 95 95. WhatsApp аст ва ҳам дастӣ. Марҳамат, ака 90 000 да хонаша фурӯхтани ай, 8 сотиқ замин дорад, боз 3 дар хонаи дига. Боварӣ дорам ки ҳамин хона ба нархи худаш, ба талаботи худаш ҷавобгӯ. Дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсув, 2 дар хона, 1 ташбо верантай. ҳамаи шароиташ созай. Оғили 11 ба 4,5 метра дора. Свет об медонед ки дар Фархор ҳастай. Мактаб қарибишта, поликлиника ҳатто ҳастай қарибиштай. Бинависен дар WhatsAppаш, дар номерои дастиш марҳамат занг бизанен. Фақат харидорои аниқ дӯстон. Каси харидори аниқ аст, марҳамат кунад. Ба эълони Димон мегзарем. Инак эълони Димон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гулбутта дӯстон. 2 сотиқ 2 дар хона дорад. хонаҳо веран гирифтагӣ чотка. Медрои бародар фақат зиндагӣ мекунӣ. Нархиш 440 000 сомонӣ. Аз номи канали Авто ТВ ҳатман занг бизанед. шерои нар бо шумода арзон мекунам мета. Наворшам ҳатто мондагим шерои нар. Ина марҳамат оз наворш мия. Ана тамошо кунед. рақамҳои дастӣ ва ҳам русӣ якамона мондагим. рақамо 003 99 33 62. дастӣ аст ба +7 977 458 79 19. анаида WhatsApp. хона барои дуюм этажа монолит шрехтагӣ ҳаммом дорад. кухни даронашба, об, свет, постоянӣ канализатсия дорад. нархи 440 000. мактаб, масҷид, беморхона, аптека, садик, дар наздикиш мағозам ҳатто ки ҳастай. дар пешай ремонти хона 100%. алиш ҳам мешавад ба сексия. арзон ҳам боз мешавад дӯстон. ина марҳамат, касе ки аз Гулбутта шаҳри Душанбе хонахар ҳаст, рафта хонаро аз наздик бибинен бардоро. аз наздик бибинен. маъқули дилтон боша. агар маъқули дилтон шавад, боз ягон сими дига акаун мегзара. ба эълони сеюмон мегзарем дӯстони беҳтарини ман. эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзод, ҷамоати Чорбоғ, 4 комнатага, 5 сотиқ замин. нархиш 350 000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp якамон 4 22 011. ида WhatsApp 270 11 20. анаишта бошад дастияи дӯстон. хона просто бародар шербача медрои зиндагӣ мекунӣ тамом. нашоти ҳуҷҷаташ умуман фикр накунӣ, яъне ки ҳуҷҷатош 100%. об, свет дора. документаш умуман дили дур нарава шерина. агар ки конкретно одам марҳамат биёя мега
خانه را از نزدیک ببینه. با این خانه بردار از نام افتو تیوی ارزان میشه. طلباتش خودش در خانه 100% جوابگو. مرحمت کنید سو کسی که خریدار است. با اعلان چهارم میگذاریم اینک. اعلان چهارم خانه فروشی در ناحیه رودکی در دوشنبه بردارو. سنی پلیتکنیکوم د کومناتاگا این خانه یعنی که سکسی ای در یک متر چوکل نینسته خلاص 40 متر کвадрати нархش 170,000 сомонӣ. اینا ببینین از دوشنبه با شما нархش 170,000 باز معامله. رقمان 111 35 31 62 دوستان. واتساپ دارد. مرحمت کنین. خانه 2 етажа 1 метр 2 метраш кладовка дора. خیلی برای آدمایی که خریدار هستند اما از نزدیک ببینن میگه باز برای او باز سودای انیق کرده می شود. بهوده زنگ نزنین کسانی که خریدار نیستن دوستان. با پنجم اعلان مون میگذاریم اینک. اعلان پنجمون چه خیلی که قید کردیم در کامنترش ما نویسیدیم بردارو خانه از کلوب شود خانه ارزان شود بر شما خانه پیشکش کردیم. د کومناتاگا در 2 етаж 44 متر کвадрати در کلوب کوچه رودکی. شرای نری کلوبی ایراش مختم میدونن که کوچه رودکی در کدام طرفه. нархش 145,000 сомонӣ و پیش نرخ کپک. رقمان 189 09 65 59 دوستان. در همین رقم واتساپ هم دستی. خانه در شهر کلوب کوچه رودکی دوم دوشانه در دویم آشانه قرار دارد. این حال نمبر صاحب خانه را موندم. اینا مرحمت کسی که از کلوب شرای نری کلوبی همینجا باشه اگر این خانه باز سودو دارد برای شما. خریدار مرحمت کنین کسی خریدار نیست التماس خامشون نتین. با ششم اعلان من میگذاریم اینک. اعلان ششمان به حد اعلان خوبه بردارو. به حدی بد. اوستای چیرده است. اوستایی که نمیخواد دستش گلای ماستر زلاتای روگ میگن. رقمای یکمون موندگیم همه طرفه اوستای الکتریک سانتехник مالیارچی کاروچی همه کارا کرده میتونن. در روسیه یکمون در روسیه کوارتیر ریمون کردگی. در روسیه هر کسم نمیتونه کوارتیر از پرده بردارو. اینا نیوک شما فقط کوارتیر ریمون میکند. اینا مرحمت کسی که خلاصیگه خانه‌شه از نول مثل همین خانه اگر بخواین که شما زیبا کنین آزاده باشد. اینا می رقم یکمان ماندگیم با +954 118 61 79 واتساپ دارد. با حضور باز یک مرتبه نواره ببینیم بردارو. این هم خیلی خانه و نمیخواه خولاد نمیخواه سستنی چات که کرده اکمان اوستای بهترینه. میتونید که شما زنگ بزنید اکمانده طرف فرخار کلوب خوجند دوشنبه همیسنو میره بردارو. اگه دیگه طرف هم باشین مرحمت خواهی شما میتونید که زنگ بزنید دوستانی بهترین من اوستا را فایرات کنین. باز نرخ نوای همی ремонти خونه را خطون معامله کنه. خلاص مرحمت کنه کسی که ремонт کردنی از نو خونه خچه. هفتم اعلان ما اینک دوستان. خونه فروشی در دوشنبه طرف رودکی ремонтش коробкаи خونه را عین حال در کامنتر سراغ کردن اگه коробка هم باشه خلاص میشود برای شما. د کومناتاگا در 7 етаж 58 متر کвадрати нархش 240,000 сомонӣ. رقم با +999 142 942 22 92 دوستان. واتساپ و هم دستی سروچنا خونه فروشی ارزان میشه. باز فابریکا لنینگراد نزدیک کالج طبی. خونه در 7 آشیانه دом без лифт. شکاتور монтаж کردگی آبی скважай آبش срочно сум дар кора мефурӯшим шамега. маълумоти бештар шумо метавонед ки тариқи телефонӣ акамонда ватсапшда ва ҳамдастиша метавонед ки занг бизанед рафта хонаро аз наздик бинед. ин хонаро бисёр одамон намефаҳманд. ба ҳаштум эълонмон мегзарем инак. эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ боз дар душанбе кӯчаи зафарда. ёкне хонаро ҳолатша бинем бардуро састанша бинен 4 комнатага. ин хона хонаи заминияй кӯчаи зафарда мега хона хонаи заминияй бардуро 10 сотиқ замин дорад. ина марҳамат кунед 4 дар хона 200,000 сомон
рақамҳои якара мондагим 919 ба плюс 990 87 42 43 ватсап ва ҳамдастӣ. Документош хонара 100%. Об свет дорад. Масъалаи об свет шумо мушкили танқисӣ намекашед, яъне хонара ҳолатш ҳамин, состоянш ҳамин хел. ин хонара бояд камтар дигар ремонт талаб ҳаст. Бале, яъне ки ремонташ 100% бучидагӣ нестай, боз кам пеш ремонт дорад. Наҳам эълон монда инак мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Бардоро да комментарияш мо суроғ кардем ай Кӯйбеш, яъне ки хонаи арзонмон. Ина марҳамат баҳри шумо аз Кӯйбеш. 2 комнатага дар им этаж айни ҳол 70 метри квадратӣ опушӣ. Нархаш 200 000 сомонӣ. Айни ҳол ханак шидааст бардоро бовар кунед нархи навои хонаҳо ҳам хеле баланд хестагиай. Рақамо 40 32 642 ватсап аст. Марҳамат Киров домои ПТУ дай мега хона документ дора, аз сабабе ки камтарак маблағ дар кор шидааст барои фурӯхтанӣ мега агар хонаи хубе бардоро фурӯхтанӣ ҳам набудама камтар пул дар корай. ремонтош евро ремонт кардагӣ. Даҳам эълон монда мегзарем инак дӯстони беҳтарини ман. Боз як хонаи дигар, хонаи замонавӣ. Нёкрен дар Хуҷанд. Як комната, цоколни этаж, 40 метри квадратӣ дар 34 микрорайон. Дӯстони азизи ман. хона пок дизайнам хеле фул кардагӣ. Ҳарчи номаш просто ки цоколни бисёриҳо ира дӯст намедоранд. цоколни 250 000 нарх, рақамо 920 17 80 80. ҳамин рақамода ватсап ва ҳамдастӣ марҳамат кунед. хона ба ҳамаи шароиташ фарқ надорад. шароит 100%. марҳамат рафта хонаро аз наздик бибинем, боз бо чашми сар. Боз дигар дӯстон, агар маъқултон шава як комнатага 40 метри квадрат. ба анҷоми барнома расидем. як донаи лайкчаи бесмо фаромӯш намекунед дӯстон. дар канал ҳатман касе ки меҳмон аст подписатсия кунед. марҳамат хона мошин чӣ молу маҳсулоте ҳаст метавонед ки дар ватсап мо бинависонед. мисли ҳамин инсоно, мисли ҳамин бародаро дар наврҳои оянда мегирем рекламатон мекунем дӯстон. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, навр моро тамошо карден. аз шумо миннатдор ҳастам. то наврҳои оянда худованд ёру мададгор то бошад дӯстони азизи ман. паноҳтон бар худо.